салом алейкум бародарони азиз. рӯзи саиди ҷумъа муборак бошад. манам бо шумо Сулаймон ТВ. касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунам ки обунашавиро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии канали мо. касе ки подписатсия мекуна обуна мешавад, иншалло ки мо ҳам мешавем. дар навори имрӯза насиб бошад қаламчаки себо. ина шуре ки мебинед ҳаво гарм шуда, бо ирӯз хай барф борида буд. вақти қаламчакунӣ касоне ки дар ҳамин чӣ бошанд метавонанд ки дарахтҳои худро қаламчак кунанд. дар мулки Россия. Здравствуйте, дорогие мои подписчики. Не забудем поддержать мой канал Сулаймон ТВ. Сулаймон ТВ. Пожалуйста, подпишите. Я тоже буду поддерживать вас и буду подписывать. Спасибо за все. За лайки, за поддержки, за подписание. Вот такое у нас дело сегодня.